Сегодня я хочу сказать, это был мой последний бой. Khabib Nurmagomedov MMA-ро тарк кард. Khabib Nurmagomedov размкори маъруфи доғистонӣ, ки дар Тоҷикистон низ ҳаводорони зиёд дорад, шаби 24 октябр дар муҳориба Ҷастин Гейҷиро шикаст дод ва бори севум унвони қаҳрамони UFC-ро ҳифз кард. муҳорибаи Ҳабиб ва Гейҷи дар Абу-Даби баргузор шуд. Khabib Nurmagomedov даври дуввуми муҳориба ҳарифашро нафасгир карда шикаст дод ва рекорди нав эҷод кард. Ҳабиб то ин дам дар 29 муҳорибаи омехта сабқат намуда, дар ҳамаи онҳо пирӯзӣ ба даст овардааст. Khabib Nurmagomedov пас аз анҷоми сабқат аз анҷоми собиқаи варзишиаш хабар дод. Ӯ гуфт наметавонад ин роҳро бидуни падар давом диҳад. падари Khabib Nurmagomedov, Абдуманап Нурмагомедов, тобистони имсол дар асари гирифторӣ ба коронавирус ҷони худро аз даст дода буд. Ҳабиб пас аз анҷом додани собиқаи варзишиаш бо ин акс ёди падарро гиромӣ дошт.